салом бинандагони хабар тиҷи, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Абдурозиқ наврасе ки 3 моҳи пеш аз сӯи гурӯҳи Барон, гурӯҳи репасароии машҳури тоҷик ба душанбе оварда шуда буд. Банди гузоштани рекорд ва ё инқилоб дар шабакаи ютуб ба аёдати волидонаш ба Панҷакент баргаштааст. Суруду намоҳангое ки тӯли ин муддат Абдурозиқ ҳамроҳи Барон репасароӣ муваффақ нашр намуданд, марзи миллионҳо бинандаро убур карда, дар миёни сурудаҳои тоҷикӣ дар шабакаи ютуб рекорд ва ё аз ҳама пуртамошобинандаро дониста шуданд. Шабакаи Авлод медиа дар ютуби видео бозгашти Абдурозиқ ба назди волидонаш ба ғиштарваро нашр кардааст. дар ин навор, ки санаи 11 декабр дар нашр расидааст, дида мешавад, ки Абдурозиқро Барон бо мошинаш ҳамроҳи чанд тан аз аъзоёни гурӯҳаш ба деҳаи ғиштарваи Панҷакент мерасонанд. Абдурозиқро дар наздики бозори марказии Панҷакент падар ва амакаш истиқбол гирифта, баъдан ҳамроҳ бо гурӯҳи ҳунариаш ба ғиштарва мераванд. Абдурозиқ аз дидани аъзои хонаводааш хеле шод шуда исрор мекунанд, ки дар душанбе хеле онҳоро ёд кардааст. Вақте Абдурозиқ ба харидани бозичаҳо ба бозор медарояд, Барон аз ӯ шӯхиомез мепурсад, ки инҳоро чӣ кор мекунад, оё барои худаш мехарад? Абдурозиқ зуд ҷавоб мегӯяд, ки ҳоло худаш дигар одами калон аст ва ин бозичаҳоро барои кӯдакони амаконаш арғумон мебарад. Бо дидани Абдурозиқ дар бозор ин бор аксари фурӯшандаҳо дар ҳайрат монда, дигар ба ӯ на ҳамчун кӯдак, балки як одами ҷиддӣ ва як ҳунарманди хушсадоии машҳур ҳолпурсӣ мекунанд. Баъди расидан ба Панҷакент, Абдурозиқ Борон ва дигар ҳамкоронашро ба тамошои табиати зодгоҳаш мебарад. Онҳо аз ҷумла аз дарёи Шинг дидан мекунанд. ин дарёи Шинг аст, ки моҳиҳои зебо дорад. Мардум гоҳ-гоҳ аз ин ҷо моҳӣ медоранд, нақл мекунад Абдурозиқ. Абдурозиқ ҳоло сокини 16-солаи шаҳри Панҷакент аст, вале сабаби қадпастии ӯро волидонаш ба бемории рахит рабт медиҳанд, ки аз овони хурдсолӣ дучори он шудаву онҳо он замон имкони табобаташро надоштанд. Вале бо ин вуҷуд Абдурозиқ як наврасе, ки аҳлу хотираи қавӣ дорад ва суҳбатҳояш хеле ширин аст, ҳатто ҳоҷиравобиту чаққон аст. ӯ сурудхониро хеле дӯст медорад. Бо дарки ин ҳама ваҷигаҳои Барон ӯро ба ҳамкорӣ хост ва худаш сарпарастии ӯро ба зимма гирифта ба ғиштдавра омаду Абдурозиқро ба Душанбе бурд. Барон ва Абдурозиқ ҳамроҳ чанд суруд сабт карданд. Нахуст суруди Ватан модар, ки нашри он ҳанӯз дар рӯзҳои аввал марзи 1 миллион тамошобинонро дар ютуб гузашт. бо гузашти қариб 3 моҳ аз нашри ин намоҳан, шумораи тамошобинонаш ба 2 миллиони 300 ҳазор баробар шудааст ва ҳамчунин даҳҳо ҳазор нафари дигар инро мавриди писанди худ донистанд. ё худ суруди оҳанги Дили зор-и Абдурозиқро то ин муддат 2 миллиони 700 ҳазор нафар тамошо карданд, ки ба қавли инқилоб дар ҷоддаи сарояндагӣ дар ютуб гуфта мешавад, ки ҳатто нашри навори бозгаштии Абдурозиқ ба Панҷакентро зарфи 2 рӯз дар ютуб бештар аз 291 ҳазор нафар тамошо карда, 21 ҳазори дигар мақбул дониста ва даҳҳо корбари дигар ба маҳорати сурудхонии Абдурозиқ ибрози назар намуданд, ки далели таваҷҷӯҳи зиёди мардум ба ҳунару маҳорати сурудхонии ӯ мебошад. ҳамкории Барон бо Абдурозиқ барои минбаъд ҳам идома хоҳад ёфт. ин буд дӯстони азиз видеои мо. шумо чӣ фикр доред? Абдурозиқ хеле ҳунарманди хуб аст ва овози хушхадам дорад ва Абдурозиқ ва Барон ба ҳамчун ба ӯ раҳмат, ки ҳамин бачаро ба дарёфта ин хел ба ин мудда расонда овард, ки
шумо чӣ фикр доред, дӯстони азиз? Ҳатман нависед дар комментарӣ.